Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. То ҳозира ҳаст комментария. Исоқов Аюб Тоҷикистон омадӣ капат сӯхтагия. Ту агар мард бошӣ, вақти Тоҷикистон омадӣ, бугӯ ки ман Тоҷикистон даем. Як ҳафта мешавад ман дар ватанам, ман дар самолёт видео карда будам. Именно барои шумои мусорое ки имрӯз таи юбка дромаги Исоқов Аюба угрожат кардаси. Ранги Исоқов Аюб шумо мард нестед. Омаден шаҳри Левакан, 3-4 видео карден, угрожат карден. Я душанбе видео обращение карден. Вақте ки ман Тоҷикистон меом, ҳамат хапед. Ҳамат хапед. Агар бовар накунед, пожалуйста, номерои Тоҷикистоно дар рӯи экран. Любое время, қати любой зотат гап мезанам. Қонунӣ. Қати любой зотат гап мезанам. Қати любой зотат қонунӣ. Гап задан наметонед даже. Исоқов Аюб Тоҷикистон да. Як ҳафта шид. То рӯзи 25-ума ман дар ватанам. Бо мегӯм. Қати любой зотат гап мезанам. Қонунӣ. Ранги Исоқов Аюб дар ҳаёт мард шид. Вақте ки ман набудам, омадем дар шаҳри Левакан ба дагдиси мусор. Видеообращение кардем, дастак задем. Исоқов Аюб дар шаҳри Левакан да. Позорво. Шумо дар ҳаёт мард нестед. Но Исоқов Аюб корша пеш бурдесай, дар байни як ҳафта мо кор кардесем именно зидди экстремизм терроризм. Зинда бошед.